Ҷон, шумо мада чӣ хеле сюрприз карден 14 февралда? Мана. Баҳор фарре. Вай, ман дар ин чӣ худам. Имрӯз романтический ужин мо ман инҷо мегузарад. Фаҳмидӣ? Ҷонаш ба дадам, ман дар ин чӣ худам. Тамом, тамом. Просто линички худам барои ужин мо романтичный шудам. Ани шам. Шумо романтики худам. Ҷон, ман мехоҳам шумода сразу бугум. Ма феминисткаям. Зӯрку! Ҷон дилам, манам футболистка. Не, шумо нафаҳмиде. Пеш аз хонадор шудан ман мехоҳам шумода фаҳмонам. Мо занҳо баробарҳуқуқем. Мо занҳо метонем футболист шавем. Метонем боксёр шавем. Метонем нера наметонем. Дар кор шава боеци UFC мешем. Мо занҳо баробарҳуқуқем. Метонам пага раиси завод шавам. Метонам просто директор шавам. В конце концов метонам депутат шавам. Марҳамат, шуд шумо. 520 сомон. Акоҷон, мани селету, мани оба пулиша ман метиҳам, мондагиша мани депутат метиҳад. Мана, баробарҳуқуқӣ. Баробарҳуқуқӣ. Ва медонӣ чӣ халишид? Мо камтар недооценить кардем, хе буромадем, гуфтем чӣ? Я удар дам ҷам зад, то ҳозира дар мекунам. Муҳим он набуд, ки мо кӣ будем, муҳим ие ки ҳозир мо кием. Тамом кардем? Бигар бабрем. Ошиқият ту чӣ медонӣ? Ман агар рӯзи ҳаётама ту ба нақл кунам, ҳиндиски кинои чӣ? Агиряя мемурӣ. Барои мо тоқа мондагӣ то ҳозира. Рақси паданалатски. Дуруст. Акӯе мега, ки барои падари ҳами ҳар ду лаънат. Ин мурят шумо. Чего? Ничего. Хай, мара медонен, ҳамин соли 2019 шоҳид буден охи хитон, ки ҳамин пандемия омад, ҳамин заҳбурай ҳамин гузашта натонист. Барои чӣ ки табиби нағз айда мекушад. Як гов мурд ку охи. Ӯ гов ай заҳбуру тараф буд. Ӯ гов айби худаш. Короче, хай встреча якумона гуфтам, ай пештар шинос шавем. Ма дар банк Швейцария хеле сум дорам, масалан дар Париж заводи мошин дорам, хеле пацана ки обычныем, короче. Ва, зур не ки молодец бемешавам. Ҳо. Ягон чӣ бихӯрем, бишнамон, не? Биё, ма заказ мекунам. Чи, лучше заказ накунем. Заказ кунам? Не, биё. Заказ накунем, биё. Не, биё, ма заказ мекунам. Хай биё, агар не, ман худам заказ мекунам. Не, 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 ман худам заказ мекунам. Накардастам. Ай, ту курьер будай? Ман балким дар хона ужин мекунам. بی‌انصافی نکن و قلب من احترامی نکن و غیر من به احترامی نکن. یاری ما نمیشی، دلداری ما نمیشی، غم دل را بودا غمخوری ما نمیشی، غمخوری ما نمیشی. Алло, телефони лаънатита мегум бардор, ма хумори хандаот, заёби укорот мерам ҳар бор. Мара да кӯдакиим моделка мегуфта гочам, ҳар хел туфлии фасон мехаридак да почам. Характери мара ко ҳар кас бардошт намекуна, дугонаҳои ма ко сирома фош намекуна. Мақсаде ки ту дорӣ ҳамашона ман фаҳмидам, романтикии тура то ҳозира ман надидам. Дар киса чанги пулес ҳавои ту гап мезанӣ, бо тема мекунӣ ки дар ҳама ҷо ту гап занӣ. Ҳами хаёси мебинӣ. Рост мегин, бу мекардай. Медонем бӯи чӣ? Бӯи муваффақият. Салому алейкум, бачаҳои азиз. Бачаҳо, барои ҳамин грипп, одамое ки грипп қабидагиай месилфан тасб кардестиян, инами банана фоида дошта. Банана шумо тарзи хӯрданашро медонед, намедонед? Ҳамира ба ҳам тарзи хӯрданаш чӣ кинен, агар бихӯред, фоида дорад. Фаҳмидоси? Ин ганда фоидаи калон дорад. Гӯш кунед, историяи шиносшавии ман Диловар. Як рӯз борон борида саб тобистон, неми тобистон, ил тобистон сар нашуда будаки, бояд тобистон, короче, сар мешид. Баъд дар берун хеле борони баҳора кайку, короче, ҳам хеле борида будак. Баъд вай ба ман ай вай омада будам, ай дарс омада будам, миҷа часпония, короче, ҳам хеле мехондам. Ай дарс биромадам, короче, ҳам борон да таво сахт шуд, ки ба гирифтум, вай кардам, короче, давидам, таки дарахт биромадам, ки хеле китф ба китф мезанӣ ку, ҳам хеле шудем, китф ба китф задем. Каши нигоҳ кардам, ки Диловарам. Ба гуфт: «Пешта нигоҳ намекунӣ, духтарак хушрӯ?» Гуфтам, ки надидам тунам, бахшиш. Баъд хеле шинос шудем. بیا به جنگ تن به تن، بیا به جنگ تن به تن. وقت حمله است. سلام آقا، خوبین؟ سلامتین؟ من اینجا با دوست عزیزم نشستم تو کافه شاپ. لطف کنین تشریف بیارین پیش ما. بگو من گفت. Э бача, чо кардӣ охе, олтой? Бихе барои тора биё, қатъиам дридагие. Салом, шумо дар бораи корти Тинкоф маълумот доред? Агар не, пас мо бароятон маълумот медиҳем. Интиқол додан то 20 000 маблағи русӣ дар як моҳ бефоиз. Интиқоли маблағ аз кортҳои дигар ба корти Тинкоф бефоиз. Кортро мо ба ҷои истиқомататон ройгон бурда мерасонем ва ҳамчунин ҳамроҳаш як ҳамён тӯҳфа мекунем. Интихоби мо корти Тинкоф. Барои дархост намудани корти Тинкоф ба рақамҳои дар рӯи экран буда ва ё тариқи Ватсап муроҷиат кунед.